абдурозиқ блогер ва овозхони 18-солаи тоҷик ки бо симои кӯдакона машҳур шудааст, пораи аз як клипи Нора Фотеҳӣ ва гурӯҳ Рандҳаварро нашр кардааст, ки ӯ дар он ҳунарнамоӣ мекунад. Нора Фотеҳӣ ва гурӯҳ Рандҳава аз ҳунармандони маъруфи Ҳиндустон ҳастанд. Клипи ин ду ҳунарманд моҳе пеш нашр шуд, ки то ҳол онро беш аз 135 миллион бор тамошо кардаанд. Ин клип дар Гоа, минтақаи сайёҳии маъруф дар Ҳиндустон сабт шудааст. Абдурозиқ, ки дар зодгоҳаш панҷакен сурудхонӣ мекард, аз ҷониби блогер Беҳрӯз Набиев бо тахаллуси барон ба Душанбе оварда шуд ва маъруф гардид. Исми Абдурозиқ берун аз Тоҷикистон замоне расонаӣ шуд, ки мавзӯи мушзании ӯ ва Ҳасбуллоҳ, блогери доғистонӣ, матраҳ гардид. Абдурозиқ чанде пеш дар консерте дар Дубай бо А. Раҳман, композитори маъруфи ҷаҳон, пайдо шуд ва ҳамроҳ суруд хонданд. Пас аз ин расонаҳои ҳиндӣ аз ӯ мусоҳиба гирифтанд. ҳоло Абдурозиқ аз барон ҷудо буда бо продюсерони дигар ҳамкориро оғоз кардааст ва дар Инстаграм ҳудуди бештар аз 2 миллион обуначӣ дорад.